рӯзи бистунуи май тахминан соати дувоздаҳ даҳ бар асари бархурди ду мошин тамғаи таота карола ва мерседес бенс дар шорои хуҷанд чаноғ душанбе дар ҳудуди мавзеи қумбели ноҳияи шаҳристон мусофири таота карола ҷумаев содир соли таваллудаш ҳазору нсад ҳафтод як сокини ҷамоати гули сурхи шаҳри истаравшан ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст ронандаи таота одилзода баҳром соли таваллудаш ҳазору нусад наваду се сокини ҷамоати гули сурх ва мусофири дигараш сероҷиддин аслиддин соли таваллудаш ҳазору нсад навад як сокини шаҳри истаравшан ҷароҳитҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии ноҳия бистарӣ гардиданд вазорати корҳои дохила гуфт садама бо айби ронандаи таёта рӯй додааст ки бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба мерседеси таҳти идораи шермирзоев юнусалӣ соли таваллудаш 1987 сокини шаҳри бохтар бархӯрдааст сокини сисолаи исҳор ба он гумонбар мешавад ки тахминан соати нии шаби 26 ба 2 май пинҳонӣ вориди манзили истиқоматии сокини члсесолаи ҷамоати навубод шуда аз дохили сандуқи оҳанин ҷавоҳироти гуногуни тиллоиро ба маблағи 30ҳазор сомонӣ дуздидааст ساکن 25 ساله قبلا هم برای دوزدی سوچده جماعت دهانه کلو با اون گمون برمی شود که روز 24 مای تخمینا ساعت 15 و سی از زمین های چراگاه جماعت زیرکی یک سرچار های کلونی متعلق به ساکن 40 ساله زیرکی را دوزدیده به صاحب گاو 6000 سامانی زر رسانی دست. اینچونین ساکن 25 ساله کانی بودان با اون برمی شود که شب 29 مای تخمینا ساعت 01.20 аз ҳудуди заминҳои хоҷагии деҳқонии турсунои ҷамоати пулдон яксар чорвои калон дуздида ба соҳиби чорво сокини сдусолаи пулдон ҳафт ҳазор сомонӣ зарар расонидааст